ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. инак дӯстон, шаби гузашта ташкилоти UFC карди пурраи турнири UFC Бакуро нишон доданд ва ҳозир дар рӯи экранҳои худ дида истодаед. ва чӣ гуна ки мебинем муҳорибаи Муҳаммад Наимов зидди Богдан Град дар карди асосӣ ҷой гирифтааст ва ин муҳориба карди асосии турнири UFC Fight Night дар Озарбойҷонро мекушояд. муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним вазнин байни Ҷамал Хил ва Халил Раунтри мешавад. ана дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни Рафаэл Физиев ва Игнасио Бахамондес хоҳад шуд. боз дар ин турнир Тофиқ Мусоев зидди Мактибек Оролбой, Блейд зидди Куниев, Садиқов зидди Мота, Уламбеков зидди Максум, Нурдиев зидди Парк ва Абдулваҳаб зидди додари Камару Усман Муҳаммад Усман. чӣ гуна ки мебинем дӯстон, дар ин турнир муҳорибаҳои шавқовар зиёданд ва албатта ки аз ҳама муҳорибаи муҳим барои мову шумо ин муҳорибаи Наимов аст. турнир аллакай рӯзи 21 июн дар Озарбойҷон дар шаҳри Баку мегузарад. бе пул ҳиҷома дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, қавӣ намудани мардонагӣ, дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. шифофармо дар хизмати шумо. яке аз варзигарони тоҷик Саёд Сафар Маҳмадов метавонад ки дар ташкилоти СА баромад кунад. оиди ин чиз яке аз роҳбарони СА Асланбек Бадаев хабар дод. лекин бояд гуфт ки айни замон шартнома бастагӣ нест. худи Саёд омодааст ки дар ташкилоти СА баромад карда аз худ эълон кунад ва ӯ ба Асланбек муроҷиат кард ки ба наздикӣ бармегардад. ва Саёдро дигар варзигарони машҳури тоҷик Самандар Муродов, Доробшон Наботов, Давлатманд Чӯпонов, Муин Гулобов ва дигарон дастгирӣ карданд. мо бошад хабарҳои навро аз ӯ интизор мешавем ва ба худи Саёд бошад барор хоҳонем. Там послезавтра Саёд придет, я не знаю, наш друг. Саёд глыба, Саёд всегда готов. Да. тобови ҷангори вазни ним сабуки UFC Диего Лопес гуфт ки ташкилот киҳоро ҳамчун рақиб ба ӯ пешниҳод карданд. биёед аз рӯи фактҳо гап мезанем. баъди муҳориба бо Волк, намояндагони UFC бо ман ба алоқа баромаданд. ба ман муҳориба зидди Арон Пико пешниҳод карданд ва ман розигии худро додум. баъди 2 рӯз онҳо ба ман Жан Силваро пешниҳод карданд ва ман боз розӣ шудум. баъдан турнири UFC ноғчеро ба дигар макон кӯчониданд ва ман барои муҳориба зидди Яир Родригес розӣ шудум. ҳамчунин худи ман аз онҳо муҳориба зидди Мавсар Евлев ва Лерон Мёрфиро талаб кардум. агар ки бовар накунед, пас аз Дана Вайт, Хантер Кембел ё ин ки Шон Шелби пурсед ки оё ман ягон вақт муҳорибаҳоро рад кардагӣ ҳастум ё не. агар ки ягон вақт ман барои муҳорибаҳо розӣ нашавум, пас танҳо аз сабаби осеби ҷиддӣ ё ин ки аз сабаби бад будани саломатӣ ин корро мекунам. карьераи ман аз ҳамин чиз сохта шудааст ва ман бесабаб 33 муҳорибаи касбӣ надорум, навиштааст Лопес. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем UFC касеро ки ба Лопес барои муҳорибаи навбатӣ пешниҳод карданд, ӯ розӣ шудааст. лекин худи ҳозир ӯ зидди Яир Родригес ҷангидан мехоҳад, а Яир бошад розӣ нашуд. акнун интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. чемпиони пешинаи вазни нимёна UFC Камару Усман гуфт ки ният дорад ки зидди Ислам Махаҷев барои камарбанд ҷангад. нақшаи ман чунин аст. рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ Баклеро фавран шикаст доданд. баъдан ғолиби муҳорибаи Махачев ва Маддаленаро интизор шуданд. ман Исламро эҳтиром мекунам, ӯ ҷангори беҳтарин аст ва ман фикр мекунам ки муҳорибаи мо чунин мешавад ки мо ҳардуямон ин муҳорибаро ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳем кард. Исламро шикаст доданд ва баъд камарбанди вазни нимёнаро озод карданд ва ба вазни миёна баромаданд ва дар он ҷо бо Дюплеси ё ин ки Ҳамзат Чимаев, кадоме ки чемпион мемонад, ҷангиданд. агар ки Дюплеси чемпион монад, пас муҳорибаи моро дар якум турнири Африка ташкил карда мешавад. ана баъд вақте ки ман соҳиби 2 камарбанд мешавам, қарор бароварда мешавад ки чӣ бояд кард, гуфтааст Усман. хотиррасон мекунем ки Камару Усманро аллакай саҳарии ҳамин якшанбе, яъне саҳарии 15 июн муҳориба зидди Хоаким Бакли интизор аст ва муҳорибаи онҳо муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night мешавад. дӯстон, рости гап ман муҳорибаи Усман зидди Махачевро дар баландии карьераи Камару дидан мехостум, вақте ки ӯ чемпион буд ва 15 ғалабаи пайдарҳам дошт. ҳозир Усман 3 мағлубияти пайдарҳам дорад ва дар пеш ӯро муҳориба зидди ҷангори ҷавон ва хатарнок дар симои Хоаким Бакли интизор аст. худи шумо дӯстон муҳорибаи Усман зидди Исламро дидан мехостед ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.